ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз 12 хонаи дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳо сар мешаванд бо нархи 65 000 сомонӣ. боз ҳастай бо нархҳои 70, 80, 100, 115 ҳамин хел боло сар мешаванд. квартираҳои фурӯшӣ ҳастай аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Бохтар Қурғунтепа ва аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Хурҷанд ва аз ноҳияи Рӯдаки дигар тарафҳо ҳам ҳастаем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона аз ҳамин квартиро дар кураем. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел суратча қатъи маълумотош дар номери WhatsApp имо рӯй кунен, мо фурӯшта мегузорем. курси имрӯза дӯстон 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонӣ. камтар курс фурӯмад бошад. навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед. маромад рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт гуфтага аст. ҳамагӣ аз бозори Корво мега то хонара 9 километр роҳ аст. пушти заправкаи Фирӯз хонаҳои нав аст дӯстон азиз. дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки даруни хонаҳо ремонт доранд. як так калидор ошхона байни кухнӣ дар дуруни хона ҳаст. хонаҳо дар тиреза часпондага аст, ремонт кардаган, гирди хона маҳкам ва обсветча мега доимӣ ҳаст. шаҳри Душанбе ҳамагӣ аз бозори Кору ва Саховат мегад то ҳамин хонара мега 9 километр роҳ аст. аз роҳи Калон мега то хонара мега ҳамагӣ 1 километр. ҷои хуба мега дӯстон сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ. бо арзонтар ҳам мешавад мега муомила мекунем мега сирошона сум дар кора на рақамошон кор мекунад. ҳамин рақамода занг занен. ҳамин хона рости гап клиентош беҳад бисёра не ки бисёрош қарз гуфта мисол истода дӯстон кадоме ки налиши дор арзонтар метиҳад не ки қарз ва алиш намешавад. мисол кадометон мехарен арзонтар метиҳад мега соҳибшон бе ниҳоят мега сум дар кора. маърамат дигар маълумотои пурраша аз рақами поёмдагар 125 000 сомонӣ рӯи ҳавлӣ битон карда гидаш маҳкам осудамаш шароитош муҳайё аст. лайкора фаромӯш накунед. навора падисаш кунед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Варзоб гуфтага тарафҳои Гест дашти Хорзор яъне ки тарафҳои ҷангалак норафта бадарон ҷои хуб дай. аз Душанбе мегад маршруткаи 26-27 мегад то хонара мебиёяд. ин яъне ки Султони Кабир рози наздикии ҳамин хона овардага астанд, яъне бозори Кушондода наздик аст. ва хай маълумотои бештар аниқша мегиред дӯстони азиз. ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр бард. ин хонаи проекти се ошона аст ки болош мисол аднаскани аналит рехтага аст ки метавонед ки мисол 2 ошона 3 хонагам кунеша. ошхона баня кухонӣ ҳамаш дар дуруни хона аст. калидор дорад. боз ҳоҷатхонаам дар берун шам ҳаст. хона мегад бо ҳамаи чизи чораш мега савдо мешавад дӯстони азиз ки дар хона мегад ҳама чи дорад. ҷои балкон аст, унитази нав, термис ва мисол канализатсия шаҳри, 2 тақоли, 2 парда, шифонер, мисол ҳамин хечоса печкаи алови 2800 сомона ва дӯстони азиз стиральни машинка, телевизор, ҳамин хел чизо, дивани детский бо ҳаст, кухонни гарнитур ва 5 тага дарои беларусский нав ки уже оварда часпондагиам. ва чоҳи 24 донагам дорад ки болош дӯстони азиз ки чоҳи 24 донага об аст, болош ҷои гараҷам кардагӣ аст. хона бо ҳамаи шароитои муҳайё аст. ҳамагӣ ҳуҷҷатош мега 100% омода. сирошта мега камтар бемор дорем мега арзон када метиҳад мега ҳамин хона мега нархаш 220 000 сомонӣ. боз камтар дигар муомила мешавад. не ки мега даи хона мега хела расход шудагӣ. телевизори плоскаи гирди хона деволош уже фундаметош рехтагӣ фақат мисол мебардорен. ин рақамошон аст мегафон кор мекунад. аз ҳамин рақам бештар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳри Ваҳдат гуфтага аст соҳибшон лаби роҳ дорад. якхонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад. 42 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона байни кухонӣ термис дорад. якхонага квартира бардор 42 квадрати метр ки ранги проекти духонага яъне ки дурнош кушода аст. бо обсвет доимӣ таъмин аст. ошхона байни кухонӣ ремонтшуда нав аст. бо ҳамаи шароитош муҳайё медарем зиндагӣ мекунем. сирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ. бо арзонтар ҳам мешавад мега одамоне ки мехараме конкретна омада аз пешира бисёри бад не ягон сом муомила мекунанд. рақамо телефоншон мегафон аст кор мекунад. маърамат дигар маълумотои пурраша гирем.
дӯстони азизи мо, агар шумо дар онхали квартираҳои фурӯшии хона, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо ҳам дошта бошен, сурат, маълумот, адрес, нархи наво, рақамотон ҳамаашо нависта рӯй кунем. Мо дар видеои оянда инам хеле фурӯшта мегузорем. Аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва мегузорен, навори моро падлисаш мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар маҳаллаи Гипразем гуфтагасай соҳибшонене ки асосан поёни Гипразем мегӯяд дар пеши Парникова мехел соҳибшон навистиям. Опушим 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тавре ки якта калидор ошхона баня кухни ҳамаш мегӯяд дар дуруни хона, ошхона дар ҳавлӣ ҳамаш адена ҳоҷатхонаш кати ҳастай. Гирди хона мегӯяд маҳкам, обсвет доимӣ аст, ремонтҳои хона замонавӣ кардагӣ бо ҳамаи шароитҳои сифати баланд кати омода шудааст. Хонаи нав мегӯяд ҳамаи шароитош муҳайё. Хоб фурӯхта мешавад мегӯяд бо нархи 285 000 сомонӣ барадорон бо арзонтар ҳам мешавад. Омада аз пеш бинем муомила мекунем мегӯяд метиҳем. Шаҳри Душанбе поёни Гипразем гуфтагааст дар пеши Парников. хай бо аниқтар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳои поёмда мегафон аст бо занг зада худатон пурсед марамад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам аст аз шаҳри Душанбе аст ки дар райони Сино дар Навбаҳор гуфтагааст соҳибшон. шаҳри Душанбе пойтахт райони Сино намедонам кӯчае ёки ҷамоатай Навбаҳор гуфтагааст соҳибшон. хоб духонага квартира аст бадорон ки дар 9 мошина қарор дорад 44 квадрати метр бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонти хонаам хуб аст, тоза ва озода бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд соҳибшон. хоб квартира мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ барадорон бо арзонтар ҳам мешавад. ина рақамҳои метисели телефоншон кор мекунад. 250 000 сомонӣ мегӯяд муомила мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст марама дигар маълумотша гирем, не ки намедонем ки лифт дора надора, инаша ягон чи гуфтагӣ нест, барое ки мисол дар 9 ошина бояд лифт дошта боша, хайхтон аниқтадаги рақамошо тисел аст. дӯстон, чи квартира ки хонае ки замине ки мехоҳем дар комментари нависен, мо гуфтагии шуморо албатта видео карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, хонаи дуошина аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар рӯпарои бозори Кушониён гуфтагааст соҳибшон. шаҳри Душанбе рӯпарои бозори Кушониён райони Сино 2 мешавад. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 6 дар хона кардагии тавра бадорон ки якта калидор, ошхона, баня, кухни ҳамаш дар дурунаш. наздикиш дар мегӯяд мактаб, садик, мағоза ҳама чи аст мегӯяд соҳибшон ва обсветча мегӯяд доимӣ ҳаст. даруни хона бадорон ремонт кардагӣ гирдаш маҳкам, хонаи дуошина рангу бор аббои ҳамаш задагӣ аст. хай чӣ хеле ки дар навор дидестем. кадом маълумотча ки нафаҳмида бошад агар камбудӣ дошта бошад, рақамошонда занг мезанем. нархи хона мегӯяд 360 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо арзонтар ҳам мекунем мегӯяд одамоне ки мо мехарам мегӯяд бо муомила карда метиҳем. ҳамагӣ бо нархи 360 000 сомонӣ рақамошон 918 аст кор мекунад. хай бо маълумотои пурра ва аниқташа гирен. шумо дар магарам хали хонаҳои сексия, хонаи квартира, мисол мошина, хонаи замина, чизе ки набошад роя кунем фурӯшта мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки фақат чока кунед, лайкотона гузорен. намехе силкаи навори мо дар WhatsApp имо чиз дорен, падлисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳаста аз территорияи Душанбе аст. инашам ки дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст автоцентр пеши таксиҳои Кулоб. дӯстон азиз, райони Фирдавсӣ гуфтагааст автоцентр Саховат пеши таксиҳои Кулоб мегӯяд соҳибшон. духонага квартира аст ки дар дуи мошина қарор дорад 45 квадрати метр. хай намҷа даруни хонаҳо под абои тавер аст, мисол ремонти хай 100% чӣ хеле ки шумо мехоҳед мумкин набошад. хона под абои тавер аст, дар теза часпондагӣ аст, инам хе я рангу бор мондагӣ аст. хай хона уже тайёра 95%. ҳамагӣ бо нархи 190 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем, бо арзонтара мешавад. ина духонага квартира бо нархи арзон дуи мошина 45 квадрати метр аст. ина рақамо мегафоншон аст кор мекардам шумо харидор боше, хай бо зангзада аз соҳибашон амин маълумотои пурраша гирем. марват ина суратҳои дом ва суратҳои дарунош ҳамаш аст. тамошо кунем, баъд фикр карда мисол қайтишон зангзада гап занем. ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара гуфтагааст деҳаи Карматло
ҳамихел навистиян ноҳияи Дангра деҳаи Карматло. Амаги 6 сотиқ замин астае ки дудар хона кардага ба хонаи временка астае. Мисол шкатур амихел монтаж кардага астае, дӯстон барои зиндагӣ мешавад. Средни ремонт барои зиндагӣ 100% мешавад. Ду хона та ошхона байна кухния дорад. Ҳамаги бо нархи 70000 сомонӣ мега нархи ҳамин хона астае, бо арзонтара мешавад. об свеш ҳам астае, 6 сотиқ замин, ду дар хонаи тайёр, хонаҳои барак бадон азиз. бо ай нархе ки ё гуфтагӣ астам мисол 70000 сомонӣ бадон бо арзонтар ҳам мешавад. ин кадоме ки аз ноҳияи Дангара ки харидор бошад, маълумотҳои пурра ва аниқташа аз рақамошон мегирен. Лайкора полни худ занед дареқ надорем ва навора дар WhatsApp имо падлисаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтагӣ астае, Испечак 2. шаҳри Душанбе, Испечак 2 ва Зарафшон. Духонага квартира астае ки дар 9 мошина қарор дорад, 44 квадрати метрае, бо обсвет таъмин астае, ошхона, баня, кухнӣ ҳастае. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, наздикии бозор, мағоза, мактаб ва садик, ҳама намуд транспорт мегӯяд пеши квартира ки мегзарад, лаби роҳ да мегӯяд дӯстони азиз ки бо ҳамаи направления мегӯяд мисол транспорт ҳастае. ина аз дуруни мисол квартира бо берунам сурат гирифтагӣ аст, ай дом ҳамаш пешои раҳ маълум аст, хай тамошо кунем бубинем. хоб срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 330000 сомонӣ, дӯстони азиз, бо арзонтар мешавад. хона мегӯяд домина аст, ҷои беҳтарина мегӯяд, ҳамаи шароитош муайян аст, бо ҳамаи удобстваш. на рақамошон аст, кадом метавонед харидор бошед, дигар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае баъдрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Вахш гуфтагӣ астае, назди бозори Бағара гуфтагӣ астае ва назди Медпунг. ноҳияи Вахш назди бозори Бағара. ҳамаги 8 сотиқ замин дорад ки 6 тар хона кардага бадарон ки калидор ошхона, баня, кухни дурун шуда ҳастае. хона хай коробка аст бадарон ки болош нопӯшонда, инам хеле хонара чанд қапеш када бидя намедонам, мисол хонаҳои пешина ё ки нав астае, ҳамин хел болош нопӯшондае. лаби роҳ да мегӯяд, лаби роҳи калон аста мегӯяд, мисол наздикиш да Медпунг, ҳамин хел мактаб, ҳамин хел чизо ҳастае. об светам мегӯяд дорад, мегӯяд дарахтони навниҳолам ҳастае. ҳамаги бо нархи 95000 сомонӣ мегӯяд нархи ҳамин хона астае, бо арзонтара мешавад. об ба пешаш мегзара, хай бо рақамҳои бештар мисол пурраша аз рақамошо мегирем. 95000 сомонӣ хонаи арзон марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ астае баъдро, инашам астае аз шаҳри Бохтар астае ки аз шаҳри Қурғонтепа рӯпарои ҳукумати вилоятӣ гуфтагӣ астае соҳибшон. шаҳри Бохтар пеши ҳукумати вилоятӣ наздикии Сомонӣ мешавад. духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад, 36 квадрати метрае, бо обсвет таъмин астае, ошхона, баня, кухнӣ ва термиз. ремонти хона средния бадарон барои зиндагӣ хай мешавад, мисол не ки чизи чора надорад, фақат ремонти средни квартира холӣ астае, арзона мегӯяд мефурӯшем. ҳамагӣ бо нархи 190000 сомонӣ мега нархи квартира астае, бо арзонтар када метавонед мега срочно пул дар кунае. муомилаи хуб арзон мешавад. наздикии бозори Кушониён ва дӯстони азиз бозори Фаровон ва бозори Ҳоҷишариф ва вокзал Сомонӣ, ҳамин чизо наздик астае. рақамошон кор мекунам, марҳамат дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Шоҳин гуфтагӣ астае соҳибшон, се хонага квартира. дар 4 мошина қарор дорад, 65 квадрати метрае. бо обсвет таъмин астае, ошхона, баня, кухнӣ, термис дорад баъдон азиз ки ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё. назди дом да мегӯяд бохчаи кӯдакона, мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо наздикае. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шоҳин мегӯяд соҳибшон, се хонага квартира, 4 мошина, 65 квадрати метр. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин астае, хона ремонти нав кардагӣ астае, ҳама чизои лозимӣ дар наздикииш. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад, бо нархи 250000 сомонӣ барадон, бо арзона мешавад. чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардан ки хеле квартираҳои сехонага аз территорияи шаҳри Кӯлоб монем. ина баъри шумо квартираи тайёр ва омода бо нархи арзон ки ҳамаш тайёр астае, ремонт кардагиае. 250000 сомонӣ астае, бо ягон сум муомила мекунад, рақамошон кор мекунад, марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшии хона, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан боша бародарон, сурат маълумотша гирифта роё кунед дар WhatsApp имо, мо нимхе фурӯшта реклама да мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда.